салом арз мекунам ба мардуми қазоқистон ки мо имрӯз дар ҷумҳурии қазоқистон ҳастем. Дар ин ярмаркаи бисёр бонуфуз иштирок карда истодем. Мо дар ин ҷо якчанд рақсҳои ансамбли рақсӣ ба номи Ғаффор ва Ламаззодаро пешкаши мардуми ҷумҳурии қазоқистон менамоем ки бисёр ба ин ба мо ифтихор аст ва мо бисёр бори аввал нест ки мо дар ҷумҳурии қазоқистон ҳастем, бори дуввум, севум чанд бор ҳаст ва мо бо бародарони ҷумҳурии қазоқистон ҳамчун дӯст рафиқ ҳастем ва ин дӯсту рафиқи мо ҳамавақт абадӣ бошад ва мо аз ин тоҷик будани худ ифтихор мекунем ки мо дар ин давлатҳо омада ҳунари худро, истеъдоди худро намоиш медиҳем ва фарҳанги миллии тоҷикро дар сатҳаи ҷаҳонӣ нишон медиҳем. Ансамбли Намад беҳтарин ансамбл аст ки мо тӯли 3 сол аст ки бо ансамбли Намад кор мекунем ва дар ин ҷо ҷавондухтарон ва ҷавонписарони бисёр болоқад ва бисёр бо як ҳунари баланд онҳо баромад мекунанд. Бисёр писанд ҳаст ки роҳбари ин ансамбл Айна Гул Эрканӣ ҳастанд ки бисёр ба мо писанд меояд ва мо дар оянда нақша дорем ки бо ин ансамбл бисёр ҳамкорӣ ва консертҳоро дар оянда бисёр ба саҳна намонем.